инак тахфифи соли нави оғоз гардид. нафароне ки аз дарди дандон азият мекашанд ё мехоҳанд дандонҳои худро сафед бикунанд ба духтурони дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва муроҷиат кунед. ба ҳама намуди дарди дандон онҳо муолиҷа мекунанд. аз номи юристи ҷе муроҷиат кун бо скидкат мекунанд. ассалому алайкум ва ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юристи Ҷ. Якчанд хабарҳои наву тозаро пешкаши шумо мегардонем, бо диққат тамошо кунед. Аввалин хабари мо оиди авф кардани муҳоҷирони меҳнатӣ, яъне ки суолҳо дар ин бора махсус зиёд буданд ки оё аз ҷониби Россия авфи муҳоҷирони тоҷик мешава ё ин ки не. Ва хушбахтона ҳозир дар ин бора мо ба шумо мефаҳмонем, бо диққат гӯш кунед. ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳукумати Федератсияи Россия пешниҳод кардааст ки авфи муҳоҷирони меҳнатии тоҷикро чораандешӣ кунад. яъне ки пешниҳод кардагии авф кардан дар мавриди шаҳрвандое ки ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурӣ кам кардагиянд, яъне ки ба ҳар роҳҳое ки ҷаримабандиҳои кам дора ва депортатсияшон кардагиянд ба ҷумҳурии Тоҷикистон омадагияну айни ҳол дигар рафта наметавонанд. ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин чиза ба Россия пешниҳод кард ки чораандешӣ кунад. сафири ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва Имомуддин Саторзода қайд кард ки муҳоҷироне ки дохил шида наметавонанд, ворид шида наметавонанд дигар ба Россия, айни ҳол дар ҷумҳурии Тоҷикистон баробар ба 257 ҳазор нафар мебошанд. яъне ки 257 ҳазор нафара аз Федератсияи Россия депортатсия кардагиянд бо сабаби ҳуқуқвайронкуниҳои хурд. ва сафири ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин чиза дархост кард ва хост ки авф карда шаванд ҳамин гуна шахсиятҳое ки ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурии хурд дар Федератсияи Россия кардагӣ ҳастанд. ва хабари навбатии мо тааллуқ дорад ба муҳоҷирони меҳнатии Федератсияи Россия, яъне ки президенти Федератсияи Россия Путин бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вазъи муҳоҷиронро баррасӣ мекунанд. Владимир Путин, раиси ҷумҳури Русия бо ҳамтоёнаш аз кишварҳои дигар вазъи муҳоҷирин дар Русияро баррасӣ мекунад. Путин ният дорад масъалаи амнияти муҳоҷирони меҳнатиро бо роҳбарони кишварҳои таъминкунандаи Русия ба нерӯи корӣ баррасӣ намояд. ин нуқтаро раиси ҷумҳури Русия зимни ҷаласаи шӯравии давлатӣ ва шӯро оид ба рушди стратегию лоиҳаҳои миллӣ таъкид намуд. баррасии ин масъала зарур аст ва ман инро бо ҳамкорон аз кишварҳое ки аз он ҷо ба Русия муҳоҷирони меҳнатӣ меоянд баррасӣ хоҳам кард, гуфт президенти Федератсияи Россия. ба гуфтаи президенти Федератсияи Россия дар сатҳи аввал бояд ки бехатарӣ баҳри муҳоҷирон таъмин карда шавад, ҳам барои муҳоҷирони меҳнатие ки дар сохтмон машғул ҳастанд, яъне ки дар биноҳо ва иншоотҳое ки муҳоҷирони меҳнатӣ кору фаъолият мекунанд. президенти Федератсияи Россия таъкид карда гуфт ки махсусан дар ҷои аввал бояд ба ин шахсиятҳо бехатарӣ таъмин карда шавад. ва боз президенти Федератсияи Россия таъкид карда гуфт ки бигзор муҳоҷирони меҳнатӣ бо тарзи осонӣ пул кор кунанд, яъне ки ӯро дар Федератсияи Россия ғамшон натиянанд ҳамун ФМС ва дигар чизҳо. ва аз кору фаъолият кардани муҳоҷирони меҳнатӣ президент тасдиқ кард ки пешрафти Федератсияи Россия вобастагӣ дорад. чунки дар суханронии худаш қайд кард ки рушди сохтмони Федератсияи Россия вобастагӣ аз муҳоҷирони меҳнатӣ дорад. ва бародарони азиз, ногуфта намонад ки ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз кишварҳои асосии таъминкунандаи Федератсияи Россия бо муҳоҷирони меҳнатӣ мебошад. яъне аз ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола садҳо ва 200 ҳазор нафар одамҳо ба Федератсияи Россия барои кору фаъолият кардан сафар мекунанд. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. ягон саволи дигар дошта бошед дар Инстаграм саволотонро равон кунед. худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.